ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад дар ягон ҷо нишаста лайкро зер кунен. Мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. аллакай имшаб аниқтара шаби 5 ба 6 август турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангори вазни 61 кг Кори Сенхаген ва Роб Фон вомехӯранд. шаби гузашта ҷангоро вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. турнир аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описани ҳамин навор. мураббии чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки шогирдаш баъди реванш зидди Чарлз Оливера бояд зидди ки муҳорибаи навбатии худро гузаронад. худи ма кадом муҳорибаро мехостум? Реванш бо Александр Волкановский. интихоби ман чунин аст. ва агар ки реванш хуб гузара, пас ман муҳорибаи Исламро дар вазни нимёна барои камарбанд дидан мехоҳам. ба назари ман мо бо Александр Волкановский кори нотамом дорем. баъди якум муҳориба бисёр гапҳо пайдо шуданд. барои ҳамин исбот кардан мехоҳем ки Ислам ҳамчун ҷангувар аз Волкановский дида зуртар аст, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачевро муҳориба зидди Чарлз Оливера рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 интизор аст ва ин реванши онҳо хоҳад шуд. дар якум муҳориба Махачев бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд ва чемпиони нави вазни сабуки UFC шуд. баъд Махачев аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди Волкановский гузаронд ва бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. шаби гузашта мураббӣ ва менеҷери варзигари тоҷик Самандар Муродов Раҷабалӣ Баёнов дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта август Абу-Даби навишт ва ҳамин тариқ ишора бар он кард ки Самандар Муродов муҳорибаи навбатии худро моҳи август мегузаронад. баъди дидани ин акс дӯстон, ман фаҳмидам ки Самандар муҳорибаи навбатии худро дар UFC намегузаронад, чунки моҳи август дар Абу-Даби турнири UFC ба нақша гирифта шудагӣ нест. баъд ман ҷамъ кардани маълумотро оғоз кардам ки моҳи август дар Абу-Даби кадом турнирҳо мегузаранд ва чӣ гуна ки дар рӯи экранҳои худ мебинед, рӯзи 26 август дар Абу-Даби турнири UAR Warriors 44 баргузор мегардад ва бо эҳтимоли калон Самандар Муродов муҳорибаи навбатии худро дар он ҷо мегузаронад. чанд дақиқа пеш менеҷери Самандар Муродов Фирдавси Ҳалим акси Самандарро дар саҳифаи инстаграми худ гузошта чунин суханҳо навишт: рӯзи 26 август ӯ бармегардад. худи ҳозир аз ҳама ҷангувари сахт дар вазни нимёна берун аз UFC. вақти ӯ мерасад, Самандар Муродов, навиштааст Фирдавс. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Фирдавс аниқ гуфта мешавад ки Самандар Муродов муҳорибаи навбатии худро рӯзи 26 август дар Абу-Даби мегузаронад. зидди ки ва дар кадом ташкилот ҳозирашда маълум нест, аммо чихеле ки дар боло қайд кардем, бо эҳтимоли калон Самандар муҳорибаи худро дар ташкилоти UAR Warriors мегузаронад. дӯстон, ҳозирашда ин чиз расман эълон шудагӣ нест. барои ҳамин хабарҳои нав ва расмиро аз дастаи Самандар интизор мешавем. шумо бошад дар канали мо ҳатман обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои муҳим якум шуда бохабар шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.